салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар Лигаи якуми Тоҷикистон оид ба футбол як нишондод ва ё худ як рекорди таърихӣ ба қайд гирифта шуд. Мухлисони футбол на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон кайҳо боз фаромӯш карданд, ки як футболбоз дар як бозӣ зиёда аз 5 ё 6 гол зада бошад. Аммо инро Илҳом Баротов, футболбози дастаи Истаравшан, нуқта гузошт. дар бозии дастаҳои Истаравшан ва Душанбе дар даври 23-ми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи якум, Илҳом Баротов аз ҳайати Истаравшан ба задани 10 гол даст ёфт ва Истаравшан бо ҳисоби умумии 13-3 ғалаба ба даст овард. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ки футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев бо 26 гол пешсаф буд, баъди ин бозӣ тағйирот ба миён омад ва Илҳом Баротов бо 31 гол мавқеи аввали рӯйхатро моли худ кард. ин баъди солҳои зиёд аввалин декатрик аст ки дар футболи Тоҷикистон ба қайд гирифта мешавад. дебюти як футболбози 17-сола дар бошгоҳи Барселона сархати тамоми расонаҳои хабарии варзишист. дастаи Барселона дунболи Реал ва Жирона барои мавқеи аввалу дуюм қариб буд болои сӯхта намакоб муқобили Атлетик низ имтиёз аз даст диҳад. ҳамаи ин нокомиҳоро як бачаи 17-сола дар аввалин бозиаш дар футболи калон аз байн бурд. гап сари Марк Гиу меравад, ки бо сабаби осебҳои зиёди футболбозони ҳайати асосии бошгоҳи каталонӣ имконият пайдо кард дар бозӣ муқобили Атлетик ба майдон барояд ва дар аввалин дақиқаи бозиаш гол занад. хавви баъди бозии дилгиркунанда дар дақиқаи 79-уми дидор Фермин Лопесро бо Марк Гиу иваз кард ва Марк Гиу дар дақиқаи 80 гол ба самар расонид, ки ҳоло зери борони таърифу тавсифи мухлисони футбол қарор гирифтааст. баъдан Фабрицио Романо, машҳуртарин инсайдери ҷаҳон, дар саҳифаи худ як нишондоди шахсии Марк Гиуро интишор кард. ӯ навиштааст, ки Марк Гиу бо 34 000 обуначӣ дар Инстаграм ба майдон даромад ва бо 379 000 аз он хориҷ шуд. ба иттилоъ Марк Гиу хеле интизорӣ кашид то дар Ла Лига ба майдон барояд, аммо тасаввур ҳам намекард, ки голи задаи ӯ барои дастаи Барселона ягона ва ғалабаовар мешавад. дар Барселона чунин падидаҳои маъмулии Месси оянда зиёд буданд ва ин шояд яке аз онҳост. Реал Мадрид бозии охирини худро муқобили Севилья барпо кард ва ин рақобат яке аз бозиҳое буд, ки чандин эпизодҳои хотирмон ва нишондодҳои таърихиеро бар ҷой гузошт. аввал ин ки бозии мазкур расман 3000-умин бозии дастаи Реал дар масири бозиҳои Ла Лига буд. Реал аз рӯзи таъсиси чемпионати Испания дирӯз маротибаи 3000-ум аст, ки ба майдони футбол медарояд ва то ин дам ин даста 35 маротиба чемпионии ин мусобиқаи топ 5 чемпионати Аврупоро ба даст овардааст. хулас ин як рақами таърихӣ. дуюм ин ки Серхио Рамос баъди марҳилаи тӯлонии фироқ аз Реал дар ин бозӣ барои аввалин бор бо пираҳани Севилья муқобили дастаи шоҳона бозӣ кард. ҳарчанд ҳисоби дидор 1-1 мусовӣ шуд, вале дар як бархурд Рамос бо ҳимоятгари Реал Антонио Рудигер ба қавле гапҳояшон гурехт ва ба назар Рамос хеле асабӣ менамуд ва ҳатто кӯшиш кард аз ду рухсораи Антонио Капида ба ҷанг пардозад. аммо ин ҷанҷол дарҳол ба хандаву шӯхӣ табдил ёфт ва футболбозон бар рӯи якдигар табассум намуданд. баъди рақобат Серхио Рамос ба хотири узр пурсидан ба утоқи либосивазкунии дастаи мадридӣ рафт ва бо ҳамкорони собиқаш андаке суҳбат кард. атрофи номи Криштиану Роналду рӯзҳои охир дар расонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои маҷозӣ хабару овозаҳо зиёд чарх мезад. хабаргузориҳо менавиштанд, ки баъди анҷоми шартнома футболбози португалӣ дастаи Ал-Насрро тарк мекунад, вале дирӯз як инсайдери футболӣ нисбати ин мавзӯъ хабари дигар паҳн кард. ӯ навиштааст, ки Криштиану нисбати ояндаи худ рӯшанӣ андохт ва бо дастаи Ал-Наср шартномаи нав ба имзо мерасонад. журналисти варзишӣ Али Алҳарбӣ дар такя ба пойгоҳи хабарии 365 Скорс гуфтааст, ки Роналду пеш аз сафар ба машқҳои дастаҷамонаи мунтахаби Португалия раҳбарияти бошгоҳи Ал-Насрро огоҳ кардааст, ки омода аст шартномаи ҳамкорӣ ба муҳлати 3 соли дигар, яъне то соли 2027 ба имзо расонад. ба ҳадси журналисти мазкур, ин ба хотири иштироки дигарбора дар чемпионати ҷаҳони соли 2026 ва ҷанбасти карьера ҳамчун футболбози касбӣ дар ҳайати Ал-Наср ва мунтахаби Португалия мебошад. хулас ҳоло на Месси ва на мухлисони Месси аз Криштиану гуфтани зоти шариф халосӣ надоранд.
як варзишгар ё худ регбибози сиёпӯстро барои нажодпарастӣ аз бозиҳо маҳрум карданд. ӯ як бозингари ҳарифро сафедпӯст гуфтааст. дар чемпионати ҷаҳон оид ба регби мунтахабҳои африқои ҷанубӣ ва тими англия вохӯрданд. пойгоҳи хабарии зисан иттилоъ дод ки бозингари мунтахаби англия том карри ба кумитаи интизомӣ шикоят бурдааст ки регбибози африқоӣ бонги мубонамби дар як ҳолат ин варзишгарро сафедпӯст гуфта масхара кардааст. ин рақобат дар майдони стед де франс баргузор гардида бо ҳисоби 16-15 ба нафъи мунтахаби африқои ҷанубӣ анҷом ёфт. гуфта мешавад ки регбибози африқоӣ ҳатто баъди бозӣ аз дастфишурӣ бо том карриро маҳкум кардааст. тибқи қоидаҳои роиҷкардаи федератсияи байналмилалии регби дилхоҳ таҳқирҳои нажодӣ динӣ ва миллӣ мамнӯъ аст ва ба ҷазо кашида мешавад. аз ин рӯ бонги мубонамбиро маҳрумшавии тӯлонӣ аз иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ интизор аст. сиёпӯст ва сафедпӯст шудан ба қавле проблема будааст. ҳарчи мо сабзинаем. ҳамлагари фаронсавии дастаи атлетико мадрид антуан гризман дар бозӣ бо селта виго хетрик кард. гризман дар ҳайати дастаи шаҳри мадрид ҳоло 162 гол дорад ва ба рекорди таърихӣ наздик мешавад. рекорди бисёрголӣ дар таърихи тими мадридӣ ба луис арагонес тааллуқ дорад ки бозингари собиқи даста дар карьераи худ 172 гол бо пираҳани атлетико задааст. дар ҷои дуюм адриан эскудеро бо 169 гол қарор гирифт ки гризманро мебояд 10 гол то ба арагонес баробар шавад. антуан гризман дар мавсими имсолаи ла лига дар ҳайати дастаи атлетико мадрид 7 гол ба самар расонида дар феҳристи беҳтарин нишонзанҳо дар ҷои дуюм аст. дар ҷои аввал ҷуд беллингем аз ҳайати реал мадрид бо 8 гол ва 2 ирсоли головар мавқеъ гирифтааст. ёдовар мешавем ки дастаи атлетико мадрид ҳоло пас аз даври даҳуми ла лига бо касби 22 имтиёз дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқот маскан гирифтааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.